Салом алейкум, бародарони меҳрубон, подписчикони канали Tojdor.com. Ростигап ҳамирӯз катяни бародар мақсад кардем ки саволе ки бисёртар комментариёда менависен ба воситаи паром, киштӣ, Корея бурем осонтара ё ба воситаи самолёт. Ҳамин савола васеътар шумо дар имрӯз кушоем. Якчанд рӯз пеш ҳамин бародар Даврон аз Русия ба Корея ба воситаи киштӣ омаданд ва ҳамин саволае ки ҷойҳои нозук дора ҳамин саволро метиҳем ва баҳри шумо ҷавоб медиҳам. Салом алейкум Даврон, шумо тамошобинои мо гап занем ки аз кадом шаҳри Русия шумо тавассути киштӣ ба кадом шаҳри Корея омадед? Аз шаҳри Владивостоки, шаҳри Русия ба шаҳри Донхи, Корея. Кадом рӯзо ҳамин рейсе ки аз Русия ба Корея киштӣ меояд, кадом рӯзо? Ҳар рӯзи чоршанбе. Ая ҳафта як маротиба? Бале. Хоб, ҳамин чиптае ки шумо омадед аз куҷо харидед? Ягон алоқа ҳаст, ягон хел воситаҳое ҳаст ки ба ҳамин тамошобино пешниҳод кунем ва ҳамино корушон осонтар шавад? Бале, мо оли дар ссилкаи поён номер телефони компанияе ки чипта мефурӯшад, ки ҳавояро ҳамаша. Ҳатман ҳамин номерода занг занед, номерои ҳамун агентства ё оҷонсие ки чиптаҳои ҳамун парома ё киштиро мефурӯшад. Ягон фиреб хел барои вай ягон фиреб нест, ё ки барои мақсад ягон занг зада номер бронировать кардан чӣ дар корад? Яъне ки вақте ки занг задем ба шумо почта дода мешавад. Почта аз рақамҳо иборат. Ҳамон почтае ки нависа гирифтед, ба ҳамон почта бояд рӯй кунед сурати загранпаспортон бо сифати нав. Фақат сурат ё ки? Сурат, кадом рӯз ба сафар баромадани шумо, кадом рӯз баргаштани шумо, номери телефонтон, баъд бо кадом класси ҳамон билет, яъне ки якум класс аз дуюм класс эконом класс, бо ҳаст VIP президентский номер. Ҳама арзонаш эконом класс мебошад. Нархаш ҳозираш ба 16500 рубли российский. Ин 30% скидка қатъӣ мебошад. Агар ки як тараф билет одам харад, уже $200 ҳисоб бурда мешавад. Курси яъне ки ҳамрӯзае ки билет мехарад. Бале. Агар ду тараф, яъне ки тудар и обратно агар билет харед, уже 30% скидка. Агар як тараф харед қиматтар, агар ду тараф харед арзонтар. Дар роҳ чанд вақт мегузарад шумо аз Русия то Корея омадан? Умуман 22 соат ҳаст, лекин дар роҳ метавонед ягон ҳавои безеб ба ғалтед ранги мо. Масалан, мо вақте ки биромадем ба сафар дар Японское море, яъне ки ҳаво безеб буд, ҳамон вақт 40 минута дертар омадем. Хоб, хурду хӯрок дар дохили ҳамин киштӣ чӣ хел? Хурду хӯрок ҳаст, яъне ки се намуд ресторан, яъне ки японская кухня, китайская кухня ва корейская кухня мебошад. Шумо метавонед қадди худатон хӯрока гиред. Ҳамин хел бепул ягон чиз пешниҳод намедиҳед? Не, бепул ягон чиз нест. Ҳаст шведский стол. Ин сол, яъне ки ман маълумот надорам, соли ки 2017 омада будам, 10 вон медодем. Там шведский стол ба чизе ки метавонед марҳамат метавонед хӯред. Саволи бисёр муҳим аст, ростигап ҳамира бисёр кас савол метиҳад. Вақте ки аз ҳамин мигратсиони гузаштан ҳамун нафарое ки чеҳраи осиёӣ доранд ё ки азиатская внешность мегӯянд, ҳамун нафарҳо ягон хел монеа нест, ягон мушкил нест? Ҳаст. Яъне ки вақте ки шумо умуман таможняи Владивосток мегузаред, ҳамая намегузаранд. Ҳама ки давлатҳои Ӯзбекистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Русия мегузаранд. Умуман из Средней Азии намуд ки ҳаст,
ҳавои отдельно бо як комонтаба допрос мекунанд бо видеокамера ҳамаш. Чӣ савол мешавад? Яъне ки ба кадом мақсад рафта истодаед? Шумо онҷа ба кори муайян доред? Чандум маротиба рафта истодаед? Бо метавонанд масалан пурсанд ки билети обратно доред? Шумо медонед ки шумо ҳозир масалан давлати Кореяро фреб карсодед, ранги турист рафсодед, аммо нияти шумо ба онҷа рафта пул кор кардан. Метавонанд ай ҳамонҷаам гардонад вақте ки нотоври ҳатто аз Русия? бале, яъне ки ягон подозрение бошад, барое ки мана хеле ҳам бисёр савол ҷавоб кард, ба камера съёмка кард. Охираш ба хатто гуфт ки ман шуморо намемонам, ман шуморо ҳозир мегардонам, гуфта тарсонду. Баъди якчанд лаҳза бо майла шумо дар паспорттон происати. Бале. Хуб. Аз мигратсиони службаи Корея чӣ? Вақте ки ман ҳамон навбат ба истода будам, аз пеши гузаштани пункти контролӣ 6 та пункти контролӣ кор карда буд. Яъне ки ҳамон тақрибан як 40 минут вақт гузаштам, байни 40 минут 5 ё 6 каса ба дигар комната гирифта бурдам, аммо онҷо ягон кас барнамешд. Яъне ки баргардна ба Русия? Бале. Вақте ки як нафар ҳамин чипта мехарад, чанд нафар бағоҷо ки багаж чанд кило иҷозат барои як нафар? Вақте аром ба одам мебиёд, вай ограничение надорад, вазнашам чен наметавонад, аммо калони бадан бояд набошад. Мо ки ҳамчун турист мебинем, мехоҳем ки масалан ранги турист бояд муомила кунем, рафтор кунем, либосу анҷом. Бале. Вақте ки ман омадам, ман дар барам буд як рюкзаку як чемодони размераш тақрибан 75, 55 ба 35. Вақте ки мо ба Корея сафар кардем, билети мо эконом класс буд, ба мо як ҷои хоб фақат доданд. Бале. Аммо багоҷи мо дар бармон меистод, ҷои мондан набуд. Умуман ҷои хуб рафтан хеле ҳам мағз аст, яъне адиёл ҳаст, полиш ҳаст, ҳама чиз нав, ҳама чиз тоза. Мо фаҳмидагем ки дар киштӣ рости гап киштӣ бисёр меҷума бисёр нафар бемор мешаванд, сардард мешаванд. Барои вай чӣ хел тайёр будан? Яъне ки чизҳои рӯҳанӣ ба худатон ба сафар нагиред. Метавонед масалан ягон консервированная продукция, масалан килки в томатном соусе, доширак ё ин ки вафли ширин, ҳамхеле чизҳоро метавонед гиред. Вақти серӯған ягон овқот гирифтем, албатта метавонед дилтон беҳазур шавад, парту кунед, барое ки як хел вақт мешавад ки ҳамчун гашта намешавад. Вақте ки ҳаво безеб бошад дар баҳр, даруни ҳамон паром гашта намешавад. Хоб, нафарое ки омадан аз граница, шаҳри Донхи омадан аз граница озод гузаштанд. Мисол мехоҳанд ки шаҳри Инчон ё шаҳри Пусан ё шаҳри Сувон раванд. Чӣ хел аз куҷо раванд бурад? Яъне ки вақте ки биромадем аз ҳамон таможня гузаштем, берун биромадем, ҳамонҷа ҷамъ мешад, меистад. Яъне ки дигар ошноҳошуна, шиносошуна ҳамонҷа ба интизор мешаванд. Бале. Шумо агар як тоқа ё ин ки ду каса рафтагӣ бошед, метавонед 4 кас ҷамъ шуда байни худатон масалан маслиҳат карда то Донхе баъз терминала раведон. Яъне ки ин арзонтар мехоҳад. Ба воситаи таксӣ? Бале, ба воситаи таксӣ. Нархи таксӣ тақрибан 7500 вон мебошад. Ба доллар? Ба доллар $7 тақрибан, қариб $7. Ин аз як нафарам? Не, умуман. Як ба як таксӣ. Яъне ки 4 нафар агар раванд, $1,000 мерафт. Бале, мо ҳам хеле кардем. Баъд багажам ай 4 кас мехонҷад, 5 кас уже метавонанд нахонҷад, барое ки бисёри таксисто газови оборудование доранд дар багажшон, метавонанд нахонҷад. Ва бисёри кас бо 5 нафара намегирад. Бале. Агар шумо забонро надонед, шумо метавонед гӯед ки Донхе баъз терминал тайёр, яъне ки тарҷумаш ки
ман мехоҳам ки ба автовокзали шаҳри Донхе. Yoki شما با автовокзали шаҳри Донхе меравед ё мегуфтам? Бале. خب давон ягон чизи ногуфта агар монда бошад ягон чизе ки иловӣ хоҳед ва ҳамин тамошобинон гап занед. Бале, гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки шумо ба сафар мегӯроед, албатта обратный билеттон бояд бошад. Баъд ҳамчунин калимаи русӣ легенда мегӯянд, ҳам хелеам бояд дошта бошед. Масалан, кадом шаҳрҳоро шумо мехоҳед ҳамчун турист рафта тамошо кунед. Гостиница бояд забронировать кунед ба номтон. Хади худатон маблағи корейсӣ, яъне ки корейскии вона мегӯянд, бояд хади худатон бошад. Кам аз бо як 500-600 корейскии вон. Яъне ки бо навз мешавад ки вақте ки кредитная карточка хади худатон ба номи худатон бошад. Visa, MasterCard. 500-600 вон ин тақрибан 500-600 доллар. Бале, ҳозира курс ба агар нигоҳ кунем, тақрибан 120,000 вон, 100 доллар мешавад. ҳамин пули мисол аз Русия мебиёнд рубл дорад ё доллар дорад, ҳамин аз куҷо метавонад ҳалиш кунад? Дар ҳамун Донхе вақте ки аз ҳамун мигратсионӣ мегузарӣ, ҳамонҷо дар ягон ҷо дар exchange office ё ки ягон ҷойи мубодилаи асъор аст? Яъне ки вақте ки ман рафтам, ман як-ду маълумот гирифтанӣ будам, вақте кофтам маҳкам буд, рости гап. Вақте ки мо омадем, маҳкам буд, ҳеҷ кас набуд ҳамонҷо. Аслан буд? Буд. Боз ягон сухан бош. Бале, вақте ки шумо то Донхе бас терминал расидаед, ай унҷа метавонед масалан ба Сеул сафар кунед. То Сеула рафтан тақрибан 24,000 вон. Вақте ки шумо билета интихоб мекунед, то Сеул бас терминал Қайёр мегӯяд. Яъне ки то автовокзали шаҳри Сеул меравед ё не? бале, ҳамонҷа ки расидед, ай ҳамонҷа қариб ҳамаи шаҳрҳо ба автобус ҳаст, метавонӣ ҳамонҷа билет харидаед? бале. хоб бинандагони гиромӣ, ин буд камтар маълумоти кӯтоҳи мо дар бораи ҳамон саволи додагии шумо ва чӣ саволот, чӣ мавзӯое ки шумо дар бораи ҳамон маълумот гирифтан мехоҳед, комментарияда ҳатман нависед ва инстаграми мо дар подписатсия кунед, чунки унҷода қулайтар аст бисёр савол ҷавоб кардан ва иншоалло бо видеоҳои ояндада ягон маълумотҳои хуб баъди шумо омода месозем. худо нигаҳбон.